салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадин ба канали мо. имрӯз 9 ноябр аст. мо ҳама каса аллакай субҳона кардем, тайёр шудем ки имрӯз бозор рафтани ҳастем. ҳамсоя телефон кардан гуфтанд ки биё каса бозор равем. барои ҳамин ҳозир мо тайёр шуда истодем. бо пошта занг задем, лекин наметунам омада гуфтанд, барои ҳамин маршрутка кати худ мо мерем. ҳозир ҳама тайёр. имрӯз ҳаво берун нағз ба фикрам. субҳи саҳар хестем ки борон задистаем майда майда, лекин ҳозир он қадар борон назадистаем. анам хел мо тайёр шудагим, ҳозир мерем. берун нишон чам чӣ хел ҳаво. берунам хел ҳаво хушрӯ, бинен абри сиёҳ омадиста. неки ҳаво он қадар хунук не, ҳаво нағзака. да рафтем сиёвуш, мана сиёвуш тайёр, нилуфар тайёр, ҳама чи тайёр. мерем майда майда. треза пӯшидаге. бро сиёвуш, ман траждат кадиста. да рафтем. тамошобинони гиромӣ, ман амин пеши треза омадам, рӯшнои хушрӯ гуфтам сиёмка кунам. ман имрӯз омадам, лекин бозор нарафтем, мо ҳамҷода мондем. вай дугонам гем хонашда меҳмон омада, мо на бозор рафтани будем ки хонаш меҳмон омад. баъд илтимос кард ки нара, биё пагоҳ баъд мерем якбора. барои ҳамин имрӯз шиштем, ҳама каса хонада светое куштан. очам каси шиштем, гап задем, ҳамсояҳо омадан шиштем, ҳама каса аллакай соат 3-4 шудагам хел гап зада шиштем. ва пагоҳ акы насиб баъд бозор мерем. ҳозир берунам хел ҳаво салқин, ҳаво гирифтагӣ, шамол нестам хел. анам хел шиштаем каду бирён кардем, шиштем хӯрдем. ам хел ҳозир берун рафтани ҳама каса. ма дадамшон парник кардем, ҳозир парникашона нишон ча. манин парникашо. бинен дарахтошон ҳамаш зард шудагӣ. ман инҷо гулошон хушрӯ шудагӣ. навай парникашон бӯи сӯхтагӣ. маравам сиёш гирия кардиста. мо берун биромадем тамошобинони гиромӣ. берун ҳаво салқинак. кӯдако духтарон нестанд. ва нилуфар качи дугонҳош куҷо рафтанд намедонам. ҳамин пеш ҳамин домда карусели амхали чизо ҳастай. мегум ҳамҷо нарафта бошад. сиёвуша бинам унҷо истода пеши бачаҳода. ҳами хел мо равем канем. ростига мехоҳам хона рафтан, неки очам не ҳаминҷо шин куҷо мери, берун ҳаво хунукай. вай кӯдако вай мекунанд. кӯдако хунук мехӯранд, хубтараш ки ҳаминҷа истанд. бо пага бо беҳамина мебиёӣ ҳаминҷа, пага бозор рав, баъд хона мери гуфта намондан, хона рафтан. ҳами хел вай кадистам. пас ма хай майлш ҳамсояҳошонам исто куҷо мери, бо пага беҳамина мебиёӣ, кати мошин ҳама каса мешинем гуфта шиштем. ростига ҳам хел вақт тез гузашт ки умуман аҳамият надодем ки свето будан ё ки набудан. ҳам хел дастам шикаст. ростига усмон вазбинча, усмон вазбинча мана кани нилуфар. нилуфар он ҳа нилуфар. нилуфар асмо она нилуфар ино як тортунак. тамошобинони гиромӣ, ин дуюм рӯз аст. ростига берун аллакай торик шудагиай. мо имрӯз вай рафтем, бозор рафтем, аллакай омадем ва ростига видеоам накардам. умуман бозорам хе саросима гаштему. дугонам каси рафта будем ва тез омадем. ва хостам шумода нишон диҳам чӣ гирифтаем мо. мана имрӯз ман чӣ хеле ки гуфтам нилуфар ва ёша либосоша, жемпирчаҳоша ё пижамачаҳоша монда омада. ин тугмаҳоша бинен чӣ қадр слабиян. тугмаҳоша айсар духтан дар кор. анам бихали жемпирчаи хушрӯча гирифтамша. ростига бихали ҳама ҳамин кӯдакода ранги розови кӯдакода бачаҳода кабути хе рангакои сабзаку зардаку хели рангҳо нест гӯем. барои ки
نمیدونم فقط هم خیلی رنگش هم روزی اینش هم روزی بود و با سفیدش بود سفیدش رو نگرفتم این رنگش کمتر تلختر بود گرفتم گویم روزی خیلی تلخ و باید دیگه خیلی که گفته بودم безрукавка گیرم شد безрукавка خودش майдача шудак шад чени сиёву шудак ва ман ин безрукавка гирифтам ва жемпирча 50 сомон гирифтам а ин безрукавкаша 100 сомон гирифтам ам хеле курткачаи качестваш нағз дар ҳақиқат хушрӯ гӯем безрукавка барои ами кӯдако беҳад кам нест умуман гӯем ёфтанаш қин буд ва выбор бисёр нест гӯем амин як ҷода ду ҷода меёбӣ тамом бо хеле калтачаҳо ҳаста ки манда умуман маъқул неста манда маъқула ки вақте ки курткача амин куни кӯдак поён бошад ки то ки шинад ту хеза ту дава тувай кунад миёнаш натобад барои ҳамин хотир ман дарозтаракаша гирифтам то ки шавадша ман амина ина 100 сомон харидам анам хел беҳад манда маъқул шудак ранги фиолетовием хел яркӣ буду ва анамин ранг буд баъд вай фиолетови рангаш нашудак баъд ҳамина гирифтам ман хеле пуштакош бабочка дора мана инаша 100 сомона гирифтам ва боз тамошобинони гиромӣ барои худам мана ин курткая гирифтам курткаи безрукавка беостин гӯем ман худамам хел беостинаша мехостам то ки мана ҳозир вақт пӯшида гарди ва он қадар ғафси бадам не ва дароз бошад хостам дароз то замина неста то ҳамин зонуҳай нағз ман мехостам ҳамин то зонуе гирам бошад то зону ёфтам гирифтам ва он қадар ғафси пух нестай тунукаки нағзакаки умуман гӯем нормальне ҳаста качестваш низ нағз лабай ҳа чо кадай бо чикори кадай ин хонаҳо ҳамаш титупит омадем ҳеҷ кор накардем танҳо ҳамин вай ҳа чӣ буда ин мячка гирамана мана хурсанд манам бар як мячка ва ин пуховика рост дига он қадар инам бисёр ҷода набуд умуман безрукавка ҳаст одамои калонда лекин калтача айзону боло ки ман маъқул нашудан ман нагирифтам шуна ҳатто надидам шуна напӯшидам шуна гӯем мехостам ҳамин дароз кофтам ҳаминое ёфтам ва размер наёфтам баъд хай ҳамина номаш чӣ мегӯм кофтем як ранги хушрӯш буд авай размераш набудак баъд ҳамин рангиам хел сабзи талхаша гирифтам гӯем ина 200 сомон гуфт 170 сомон додам лаба об мехӯре об рафтем об штем анам хел тамом дига ҳеҷ нагирифтам гӯем план надоштам гирифтанда танҳо барои ҳамин нилуфар мехостам гирифтам барои нилуфар гирифтам ма исто оби ҷӯшиш карезм ато хунуки бада вай бисёр шуд чи ош ҳанаме хел тамошобинони гиромӣ ман ин кастумчашам аз сабабе ки ай нилуфар безеб шудагӣ буд мана остиноша бинед алкачи безеб шудагӣ барои ҳамин хотир жемпирча гирифт жемпирча намедонам барои чи телефон камераш мурдеста жемпирча доштак ва якта буд барои ҳамин бо ман гуфтам хай якта дига гирамшам барои ки вай кастумчаш безеб шудагӣ хай гирифтам шуд гӯем рост дига безрукавка вақте ки наёфтам фикр кардам ки нест аллакай тамом дига намеёбам барои ҳамин бар жемпирча гирифтам шуд ва бо тамошобинони гиромӣ фаромӯш кардам не куҷо шудан ва куҷо мондам шона не ина очам додам ки курпа кунем гуфтам бо ман ин пасудаҳоя гирифтем ино мағзӣ мана ду дона айн гирифтам
косача барои кашахри кӯдакон нағзам хел сабсафеди вайша гирифтам бечиша 2 дона гирифтам хайр барои як ҷои ами посудаҳо дуромадем табақи ошхиримона вай рӯзе ки ош кардем табақмона шикастан кӯдако ва гуфтам ки биёи хайр 2 дона табақи ошхири гирам надорам баъд тами табақи ошхирия гирифтам 10 сомон ин як табақи 10 сомон як табақ 10 сомон айнаш якташ 5 сомон 30 сомон да гирифтам гуфтам хайр ҳеҷ кор намекунанд бо насиб дафъаи дигар равам агар бо рафта бо 2 таи дигар мегирам бо айну 2 таи дигар мегирам оста ҷамъ мешавад гӯям хел сабсафеди столовиша гирифтам бе ягон гул бе ягон чи гулдорош 5 сомон қимат масалан 10 сомон бошад 12 сомон 11 сомон 10 сомон да гуфтам хайр дода бо гулдорош 15 сомон 16 сомон ҳама хел якта гул дорад тамом баъд гуфтам барои хидмо мешад инҷа да монмуш кунам шӯемшона баъд анами хел тамошобинони гиромӣ рости гап дига ҳеҷ нагирифтам тамом анам хел тамошобинони гиромӣ хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед